духтаракои хушрӯ, ҳамаи шуморо ба компанияи Faberlic Corda даъват мекунам. Дар иҷа беҳад бигем ки кори аҷоибот хушрӯ. Барои шумо беғарзи телефон ва интернет ҳичи лозим нест. Танҳо 1-2 соат бо телефон мешинен, вақт ҷудо мекунен ва аллакай байни 27 рӯз соҳиби маош мешавен. Дар иҷа нигоҳ кунед, ана ҳамин хел бонусҳо мондагианд. Представед кунед, ҳамин қадар бонус мондагианд ва наборҳое ки дар иҷа дидестен, шумо регистратсия мешавен. Вақте ки регистратсия шиден, ана ҳамин хел соҳиби наборҳо мешавен. Бо дар компания Faberlic беҳад розыгрӯшҳои калон рафтеса. Нигоҳ кунед, ин ҳамин хел розыгрӯшҳо мондагианд. Шумо метавонед ки регистратсия шавен ва дар розыгрӯшҳои Faberlic иштирок кунед. Албатта ягон ҳамин туҳфаҳо шуморо поида истодагист. Дар вақте ки Faberlic буд, дигар компаниҳо набуд. Духтаракои хушрӯ, ира фаромӯш накунед. ӯ маҳсулотое ки мо истифода мебарем, ӯ маҳсулотое ки ҳамаи ҷаҳон мешиносанд. Дар ҷаҳон якум ширкат, ин ширкати Faberlic шидагиам. Поэтому духтаракои хушрӯ, метавонед ки дилтона пур кардан дар компанияи Faberlic регистратсия шавен. Номерои хоҳаракман дар рӯи экран мондагим. ҳатман регистратсия шавен ва соҳиби ҳамин хел туҳфаҳо шавен. Ассалому алайкум, подписчикои азиз. Ҳама кас асозен хубен, иншалло саломатиётон хуб наст. Так, имрӯз ма дар бораи ду функсия, ду роҳе ки бе комиссия шумо оплатит карданша барои шумо маълумот метиҳам. Ҳатман навора бо лайкотон дастгирӣ кунед. Хуб, нигоҳ кунед, якум роҳаш ин, конечно же, программаи WeChat. Именно WeChat. Касе ки уже картаи Visa Gold дорен, мисол Visa дошта бошен, WeChat-а скачать мекунед, регистратсия мекунед. Вақте ки регистратсияро успешно гузаштен, функсияи вай кардан мебуред. Картатона пайваст кардан мебуред. Картара пайваст мекунед ва дар программаи пиндодо бе ягон комиссия боротона оплатит мекунед. Но, конечно же, нодора. Картатон, конечно, вай картае ки шумо истифода мебаред ва ё ҳаққи хизмати худшона мегиранд. Шумо ай ҳамон банкҳое ки шумо картатона мегирен, обязательно пурсен ки чанд фоиз мегиранд ва ё шумо сомонӣ мепартоен ва ё юан када перевод мекунанд. Ҳамон одам да карташда бигем продавецои ҳамин вайда хитойда ҳаққи хизматшона мегиранд. Ана программаи WeChat да камакак, дар бораи программаи WeChat барои шумо камакак маълумот метиҳем. WeChat чие? WeChat ранги WhatsApp, бигем ки социални сетяй. Дар уҷа суҳбат карда мешава, продавецо кати алоқа биромада мешава. Баъд бо чӣ мешава? Мини программаҳо дора. Именно WeChat функсияш беҳад бисёра, но самая главная функция ин оплата кардан ва через WeChat шумо метавонед ки бор харид кунед ва дар программаи пиндодо беҳад бисёри магазинҳо купонҳо метиҳанд. Ма дар влоге гузаштам, дар видеои гузаштам гуфтагим ки купон метиҳад, купонотона истифода барен. Ана вай купона танҳо через WeChat мешава истифода барен. Так, что ещё хотела сказать, духтаракои хушрӯи ма? Ҳатман ҳамин навора дастгирӣ кунед. Чӣ қадар лайкотон бисёр шава, ма сразу ай пушташ тарзи регистратсия кардани WeChat, тарзи регистратсия диюм роҳи бе комиссия оплатит карданша, ҳамаша барои шумо ёд метиҳам. Ҳатман шумо дастгирӣ кунед. Баъд дар ҳамин ҷо гуфта бигзарам ки ма максимально где-то 2 ҳафта обучение ма эълон мекунам, баъд аз 2 ҳафта уже тамом. Бигем ки дигар обучение намегзарам. Ҳамин бодаги одамора, касе ки мада муроҷиат мекунанд, ҳамвора обучениеша ба охир мерасонам ва дигар намехоҳам ки обучение бигзарам. Духтаракои хушрӯ, танҳо дар каналам распаковка дида метавонед ва мотивационные видео, ягон хел рецепт, бигем ки полностью ҳушам қати кӯдакон ва хонаам мешавад. А так обучение кати ҳам обучение, ҳам кори хона, ҳам бачаҳо қиинтар шидеста, поэтому умедворам ки бисёриётон маро мефаҳмед. Касе ки мехоҳед ки барвақт дар ёд гирен, именно ҳамин дар курси ма иштирок кунед, ба номерои ман нависонед, иншалло ки ҳаматона ёд метиҳам то бигем ки обучение ма тамом кардана. Ана диюм роҳи оплата кардан, конечно же, самый любимый оплата кардани ман и Alipay, потому что Alipay бигем ки самый лёгкий и самый бигем ки удобный барои ман. Тарзи регистратсия кардан. Дар иҷа карта пайваст намекунед, лекин функсия карта пайваст кардана дора, но барои шумо бигем ки маслиҳат намедиҳем. Именно ҳамин функсияро пайваст кардан. Alipay скачать мекунед.
регистрация мекунем, верификация мекунем. Верификация чӣ хел мекунем? Яъне верификация қатъи загранпаспорт мешавад. ин приложение туристический бигем ки онлайн кошелёк. Вақте ки ягон ҷо мерин, мисол ина Китай мерин, дар дастон ҳамин хел приложение мешавад. Пултона гирифта намегарден қатъи худтон, просто гирифтен юан перевод карден ай картатон, пул перевод мекунем, хулос через посредник пул перевод мекунем ва дар ҳамин электронный кошелёкчатон электронные деньги мегзарад. Ба фикрам ки хел хушук карда фаҳмондум тона. Электронные деньги мегзарона, ана ҳамон электронные деньги қатъи пул қатъи, яъне шумо бе комиссия, бе ҳичи, ҳар як боре ки шумо борда оплачивать мекунед, ягон хел комиссия намегиранд, на банк комиссия мегиранд, на бигем ки программаи Pinduoduo. Ана самый важный, чӣ гуфта бигзарам, самый важный чизаш посредники нормально ёфтан, посредники боваренок ёфтан, потому что ҳозир беҳад мошенникҳо бисёр шидагианд. Агар каргоҳотонда пайваст шидагӣ бошен, дар ҳамонҷа Alipay гуфтагӣ функсияшон ҳам ҳастай. Дар уҷа бигем ки одамое ки мошенникай пул мегиранд, мисол мегӯянд ки электронные деньги перевод мекунем, но фреб мекунанд, пула мегиранд ва номеротона чор намекунанд, бигем ки ҳамон сим-карта уже кор фармонда намешавад. ҳамин хел одамо дар дучор нашиданда шумо обязательно посредники нормально биёвем ва комиссияи ай ҳама кам мегирифтагиша буковем. ма всего лишь як ёсон вай мекунам, Alipay мехарам, пока боварнокай бигем, комиссияшам камай и бигем ки ҳамон вақте ки ма пула перевод мекунам, в течение 1 соат, вақти кори бошад, в течение 1 соат обратно электронные деньги ма дар Alipay мепартояд. Ана касе ки мехоҳем ки именно Alipay қатъи регистрация шавен, номеромда нависонен, в течение 1 соат ҳамаша регистрациятона худам ёрдамтон мекунам, верификация мекунен, ҳамаша туғри мекунен. Но ҳаракат кунен, обязательно загранпаспорти тоҷикитон кунен, сразу 1 соата вайтон мегзарад, верификациятон мегзарад. Ана касе ки российский паспорт дорен, духтаракҳо беҳад қинайда верификация российский гузаштанаш, потому что 1 рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз мегзара, баъд мешавад верификация. Оида проверкаш бисёрай. Вот так, намехал маълумот доштам имрӯз, видеочам как буд. Нигоҳ кунед, ҳозир савол мешавад ки кадом функцияша мо регистрация кунем, кадомиш беҳтарай. Барои ман нигоҳ кунед, ҳардаш навзед, потому что иш қатъи бе комиссия, бе ҳич оплачивать мекунед, иш қатъи купонотона активировать мекунед. 2.15 бигем, 1 худтонда плюс мерава, вот так. Поэтому ҳаракат кунед, ҳардашам регистрация кунед. Одамое ки мехоҳен в дальнейшем именно программаҳои маркетплейсҳои хитои харид кунед, ана ҳамин функсияҳоро пайваст кунед. ҳаматонда маслиҳат медиҳам. Навшогирдои ман ҳамашон ҳозир Alipay қатъи регистрация кардаистанд ва юан мехарану сразу оплачивать кардан мегиранд. Ягон кори мушкилишон нестай. Ну всё, что ещё сказать? Иншалло ки бо дар бораи ҳамин савол-ҷавобое ки дар ютубам шидестай, иншалло ки як танаввур тайёр мекунам. Ҳамотон касе ки чӣ саволе дорен, ҳатман нависонед. Бигем ки як танаввури дурандароз фақат савол-ҷавоб мекунем. Намехел дӯстони азизи ман, дар ҳамин ҷа навора бо охир мерасонам. Бигем ки ман камерада адад кардаги нестам, ай пишти камера гап заданда адад кардагим, ягон ҷошда камбудӣ боша, ки ба назар нагирем, потому что чӣ хеле боша набоша, барои шумо маълумоти навз додастам, барои фоиданок, барои худтон.